Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ бародаро. Ана имрӯз тамошо кардем бародаро ин конкурсшани якчанд бародаре дигар занг зад. Худованд сабри ҷамил томта бародаро. Ман медонам ки сум бисёр аз худ кардин. Ана ғолиб ромагӣ нестин. Ба ҳамун хотир бародаро ман ҳама ранги бародар гуфта, ранги ака гуфта, ранги додар гуфта, ҳамаам насиҳат лучи ба ҳамин коро даст назанед, дар кор нест. Ҳамин коро кори хуб нестанд. Накунед, ҳамин гапи маро бигирен, бародарона ҳамин кора накунед, ҳамин кор дар кор нестай. Ана баъд айнаи овози даҷҷолани битарсен. Барое ки чанд қадам би мара гирифт ки мо қатъи ҳамин хел связа бубуря гап зана ҳамин корша продолжат кина биравам. Фаромӯш накунем бародаро ки дафанди ҳамун одам меғалтен. Ман ҳақноми Аллоҳи бузург ба номи Аллоҳи бузург қасам мехӯрам. Валлоҳи қасам ман ҳамата барои худтон мегӯм. Аҷиба ки ман ягон сум намерава. Барое ки ман ин кора намекунамаш. Ман як рубл ин хели кор боло медонам. мо тамоми корша кардем, не ки худованд ҳидоятмон карда бас кардем. Ба ҳамун хотир мегӯм тон бародаро, чизеро дидем, чизеро медонем, ба ҳамун хотир мегӯм, ба ҳамин умри дурӯзае ки дидемаш, ба ҳамин умри кӯтоҳмон мегӯм ки лучи накунедш, дар кор нестай. боқӣ дар амони Аллоҳ бошен. Худованд нигаҳбонтон бошад. рӯзи саиди ҷумъа муборактон боша бародаро. Худованд нигаҳбонтон боша.